вале хушбахтона айни ҳол рейдҳо дар Москва ва Питер сустар шудагиянд. Ҳамин патенти Краснодарский крайдро Москвада равон мегзара пешакӣ раҳмати калон Аллоҳ нигаҳбонат шавака ва алакай гуфта метавонам ки ними билетҳо қариб ба фурӯш рафтанд. Дар мавзӯи ҳуқуқи ронанда ва ҳуқуқҳои коркунони бозрасии давлатии автомобилӣ ва барои сардори оила шидан ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро ҷамъоварӣ мекунем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки аз номи видео диден, алакай медонен ки дар як мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем. Видеоро то охирша тамошо кунен ва баъдан ба саволҳои ки роӣ кардагиен ҷавоб мегардонем. Бародарои азизу меҳрубон, видеои конкурсам мемонам, хоҳиш мекунам аз ҳаматон ки бидроен якдонаи дудонаи билет бихарен. Аз тарафи шумо ба хотири дастгирӣ кардани ма як кори хуб мешавад. Конкурси 99 рубла ба хотире сар додам ки зури ҳамаи шумо барои билет харидан бираса. Ба ҳамин хотир видеоро тамошо кунен, обязательно билет бихарен. Ассалому алайкум бародарои азизу меҳрубон. Дар 2 рӯзе ки ма конкурси нава сар додам, қариб 30% билетҳо ба фурӯш рафтанд. Ина 5 та телефонтон ҳарди мошино ҷо шудай. И 5 та телефона одамои соҳиб мешаванд ки дар видеои якумгии конкурс медроянд комментария мекунанд. Нафарое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет бихаранд, нархи як дона билет 99 рублай. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис меброяд. Сумта да карта парто да ҳамин WhatsApp чек тарои ки тамом. Шанси бурд кардани та зиёд мешава агар ки билети бисёр бихарӣ. Ногуфта намона 3-4 рӯзада як сюрприз чай дига дар ҳамин конкурсай баъд мегумтон одамое ки билети бисёр мехаранд барои 3 нафари ҳамвома як сюрприз дорум. Ҳамагӣ 40 дона приз мондагием дар конкурси майдай, нархи билет арзонай, количествои билетам бениҳоят камай. ҳама каса бидроен билет бихарен, муваффақият шумода. Хоб, мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. Чӣ хеле ки хитон медонен, тӯли 2 ҳафтаи охир дар Россия, Москва ва Питер рейдҳои вазнин ташкил карда буданд. Вале хушбахтона айни ҳол рейдҳо дар Москва ва Питер сустар шудагиянд. Мутаассифона гуфта мешавад ки ғайри ин 2 шаҳр дар дигар шаҳрҳои Федератсияи Русия шурӯъ карда аз ҳамин рӯз рейдҳои вазнин ташкил карданд. Аз ҷумла аз ҳамин рӯз иборат дар Новосибирск бениҳоят рейдҳои сахт рафтесай оиди шаҳрвандони хориҷӣ. Ба ҳамин хотир ба ҳамаи шумо хотиррасон карда гуфтанием ки дар ҷойҳое ки одамҳо бисёр гаштугузор мекунанд, дар бозорҳо, дар тарабхонаҳо, дар кафеҳо шумо бисёр гаштугузор накунед ва обязательно ҳуҷҷатотона проверка карда бесен. Мисол дар бартон мегирен ё ки бинен срокаш буд нашида боша, чунки тафтиши ҳуҷҷатҳо рафтесай ва ба баҳонае ки як рӯз ё 2 рӯз шумо пули патента дер споридагиед ё як рӯз 2 рӯз регистратсияи шумо гузаштагияи муҳлаташ, ба ана ҳамин сабабҳо шуморо ба шуъбаҳои милитсия мебаранду запретон мекунанд. Ва бисёри нафарҳое ки ҳуҷҷат ҳам доштанд, мо шоҳид шудем ки вайҳорам запрет монданд. Ба ҳамин хотир мақсади гап гуфтанем ки бо эҳтиёт бошед бародарони азизу меҳрубон ки рейд сахт рафтесай. Тамошобинони азиз, акнун комментарияҳоро мехонам, бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои хитон ҷавоб бигирен. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, агар гражданини РФ бошӣ, 3 фарзанд дошта бошӣ, ба номаш виска наомада боша, регистратсия постоянно дора, сиҳда даромадагие, раҳмат пешакӣ, жду ответ. Повиска ба номи ин гуна шаҳрванд меояд ё ин ки не намебиёяд? Ба хотире ки айни ҳол дар Федератсияи Русия ба артиш то 27 солара даъват мекунанд ва аз соли 2024 баъдан тағйирот ва иловаҳо оиди синну соли даъваткунӣ ба хизмат дар Россия ворид мешавад. Нурзода нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мегӯянд хизмати ҳарбӣ аз синни 18 то 27 солагӣ шидай, то 30 солагӣ шидай. Ҳақиқат дора ҳамин бародар дар Тоҷикистон? Хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то 30 сола шидагӣ нестай. Айни ҳол ба маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳа пешниҳод шидагиай, оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ тағйирот ва иловаҳо бояд ворид шавад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, саволи мада ответ надодем. Ҳамин патенти Краснодарский крайдро Москвада равон мегзара, пешакӣ раҳмати калон Аллоҳ нигаҳбонат шава ака. ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Як чиза ба ҳамаи шумо чандин бора гуфтаистам ки мутобиқи қонунгузории Федератсияи Русия дар кодекси меҳнат омадагияи махсус барои шаҳрвандони хориҷӣ ки переоформлят кардани ҳуҷҷатҳо иҷозат ҳаст
вале ин чиз дар амал ба назар гирифта намешавад. дар ҳар ҷое ки истиқомат мекунен, кор мекунен, ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо бояд аз ҳамуҷа гирифта шудагӣ бошад. абдулла нависонда: саломат боши акаи Сорбон, беҳтарин сухан. ин воҳимаи мардум ҳамаро талхакаф кардагӣ. ба ҳамин хотир ман мегӯм доим ки ҳар чизе ки шумо аз даҳани ягон кас мефаҳмед, мисол дар ягон ҷо шиштагин ягон кас гап задестай, дарҳол бовар накунед, боз ӯ овозаро шумо паҳн накунед, чунки овозаи бардуруғ паҳн кардан уқа кори хуб нест. ва мо гуфта метонем ба дили пир ки обуначиҳои канали мо медонанд ҳар информатсияеро ки канали мо пешниҳод мекунад даставерни информатсия метонед ромада аз канали мо ҳаррӯза хабарҳои нав ва аниқа бифаҳмед. Як каси дигар нависонда якаи Сорбон як савол: агар зан нахоҳад зиндагӣ кардан, шавҳараш метавонад кӯдакро бигирад дар тарбияи худаш. дар ду ҳолат қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум мекунад. як ҳолаташ ҳамин мебошад ки вақти модар вафот мекунад ва дигар ҳолаташ ҳамин мебошад ки модари фарзанд агар ки ба роҳи фоҳишагӣ биравад. вале дигар ҳолатҳое нестае ки модара аз ҳуқуқи модариш маҳрум кунад. фарзанд дар тарбияи модар мемонад ва дар синни 9 солагӣ агар фарзанд қарор дошта бошад, дар ин ҳолат суд вақте ки сар мешавад, вақте ки мурофиаи судӣ мешавад, баъд хоҳиши фарзанда мепурсанд ки бо кӣ мондан мехоҳад. доктор нависонда: ассалому алайкум ака, финала кай баргузор мекунӣ? финала вобаста аз дастгирӣ кардани шумо иншааллоҳ рӯзҳои наздик баргузор мекунам. ин конкурси 99 рубла билети кам дорад ва аллакай гуфта метавонам ки ними билетҳо қариб ба фурӯш рафтанд. Бурҳонов нависонда: ассалому алайкум акаҷон, илтимос ответ бите. ҳамин саволумда: агар духтарака 2 моҳош нарасад ба балоғат, падару модараш розӣ боша, метавонам ба занӣ бигирам? жду ответ. бале, метавонӣ бо тариқи ариза пешниҳод кардан ба суд, бо тариқи ҳалномаи суд иҷозат метиҳам. бад як каси дигар нависонда: салом ака, 10 бор зиёд чиз менависонам. як барнома кун барои ҳуқуқи ронанда. бояд ронанда чӣ дошта боша? пешакӣ раҳмат. дар мавзӯи ҳуқуқи ронанда ва ҳуқуқҳои коркунои бозрасии давлатии автомобилӣ ма видео кардагим, мумкин тамошо накардаед, вале худо розӣ боша бо як видеои алоҳида мекунем рӯзҳои наздик. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, соли гузашта акам хизмат карда омад, метавонам мара сардори оила кунам? падари ман гузаштагиай. сардори оила нафаре шида метавонад ки фарзанди калонӣ мебошад. мутаассифона ту наметавонӣ ки сардори оила бошад. боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, чӣ хел худамро сардори оила кунам ва агар худамро сардори оила кунам ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд? не, сардори оиларо ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд ва барои сардори оила шидан ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро ҷамъоварӣ мекунӣ ва ба военкомати ноҳия пешниҳод мекунӣ. аз ҷои зист справка мегирӣ, копияи паспорти падару модар, ЗАГС ҳамаро пешниҳод мекунӣ. гулия нависонда: ассалому алайкум, агар бурд кунӣ чӣ хел мефаҳмӣ? шумо мегӯед хитон раҳмат. бале, нафарҳое ки дар прямои эфирои конкурс иштирок намекунанд, агар ки иштирок ҳам надошта бошанд, вақти бурд мекунанд, мо занг мезанем. дар ин ҷиҳат беташвиш бошед. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.